салому дуруди бепоён ба ҳар яки шумоён, дӯстони азиз ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи мо. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад, дӯстони азиз, ва моҳи шарифи Рамазон ба ҳар яки шумо муборак бошад, дӯстон. Ва мисли ҳарвақта дар навори имрӯзаи мо ремонти нав бо валик, дӯстон. Ва миверанд та шпакиловкаи нав задагия миверанд, дӯстони азиз, грунтовка кардагия бола шпакиловка оз мо гил мепартоем ва бисёри саволот дар комментария шида буд ки бародар дар болаи шпакиловкаи навзагӣ гил мепартоӣ, ҳамин свети гила рангша мақсад намекаша, хира намеоя ва мо партофтем, хира омадак. Ва дӯстони азиз, ман ин қадар дар ҳамаи наворон мегӯм, боз як борига барои шумо мегӯм, дӯстони азиз, пас тараф кунед, колертона кам надозен, кадом свети гил мепартоен, 6 то 7-8 дона колерам партоен, дӯстон, ҳеч намекунад. Не ки вақти 3-4 колер партофтӣ дар болаи шпакиловкаи навзагӣ гил задӣ, гилтон бесвет ни хирачоб меояд. Ба ҳамин хотир колера бисёр бидозен, шитоби серанг бимона гил. Ва вақти серангам монда гил, дӯстони азиз, лак зарҳалш задӣ ҳам мешкуфа, ҳам ба зеб меояд. Ва дар болаи шпакиловкаи навзагӣ ҳам қадар хубӣ дорад шпакиловкаи нав, ки лӯбои гила ба лӯбои свет падбор кард дар замини сафеди тозаи гил худаш мешкуфа ва мегӯяд дар шпакиловкаи навзагӣ, дӯстон. Бисёри бародарҳо гуфтанд, ки дар шпакиловкаи навзадагӣ бояд болош эмулсия бизанем, шитоби ранга накаша, хуб неста, ё ки ягон свет худмо падбор кунем ва баъдан гил партоем. Дӯстони азиз, ман шуморо ҳам қадар совет метам, агар бихоҳед эмулсия кунед, пас таваста кунед ё савзи тёмни, ё шоколадни тёмни, ё сирхи тёмни ҳамун шпакиловкаро бизанем, баъдан эмулсия сафеди абишин хати метавонед дилхоҳ гила вибр кунед, падбор кунед, бизанед свети сафед хати, дӯстон. Ва вақте ба свети сафед задӣ, дар замини тёмни мешкуфа ва гилош ба зеб меояд, дӯстон. Ва касоне дар ҳамин хеле ремонт маъқуле, метавонанд дар ҳамин номерои болои экранмондагӣ занг бизананд, нашоти нарху наво чақчақ мекунем. Ва касоне ки мехоҳанд хеле гил харидорӣ кунанд, ё ки валик, аппарат, ҳамин номеро монмондагия метавонед занг бизанед, дӯстон. Нашоти нарху навои аппарат бо дар ватсап, имо гап мезанем, дӯстони азиз. Ва инак мо гилзаниро тамом кардем. Касоне ки меҳмонед, ҳатман обуна шавед ва дастгириро фаромӯш накунед, дӯстон, чунки дастгирии шумо пешравии моҳе ва бисёри наворои мо дар гилои загимон тара, ба он хотире ки мо лакш мезанем, дӯстони азиз. 1-2 соат пас лаки заги мо қоқ мешавад. Вақте мо гилзанӣ рафтем, дигар вақт надорем шитоби лак қоқ шавад, баъдан бо камера кунем. Ба ҳамин хотир, дӯстон, таротар камера мекунем ва ҷоиш ки мақсад время ҳасте боша қоқ шавад, баъд камера мекунем, дӯстони азиз. Ва худованд нигаҳбонатон, дӯстон. Дастгириро фаромӯш накунед, дар канал обуна шавед.